Салом, дӯстони азиз, мо дар кольцевой Профсоюз ҳузур дорем. Инак, яъне ин кольцевой Профсоюз, ин пешеход ва он тараф, дӯстони азиз, прокуратура Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Профсоюз ва автовокзал. Инак, роҳи мо, дӯстони азиз, ин тараф, мо тарафи 32, яъне ки 33-юм микрорайон равон мешавем. Бо хоҳиши баъзе аз ҳаводорони Бесити, яъне ки канали мо. Инак, ани инҷа домҳо. Дом номиш чия, акашуда? Саъди Шерозӣ, кӯчаи Саъди Шерозӣ, дӯстони азиз. О, ани ин дом, инаш Саъди Шерозӣ чанд бошад, ҳозир ба шумо ма маълумот медиҳам. Дар инҷо кошонаи ҳусн, салон красоты Принцесса. О, инак, ин кольцевой роҳи мо. Ҳуна дида истода бошед, цирк, цирки давлатӣ ва тарафи Садбарг. Инак, нигоҳ кунед, дӯстони азиз, инҷа хонаҳои, як хонаҳои заминӣ буданд, ҳамаашонро ба хок яксон кардан ва дар ҷояшон ин биноҳои баландошиёна сохта истодаанд. Ана инҷа баям ҳамчунин хеле зебо, рангҳояш хеле мутобиқ бар ман, ба ман маъқул рангҳояш. Инак, ани ин доми мо гуфтем, Саъди Шерозӣ будааст. Инак, инаш на ному, на насаб дорад ва мо асосашан ҳамин сохтмонҳоро бинем. Кольцевой Профсоюз, цирк, офис продаж. Яъне инҷа маркази фурӯши хонаҳое, ки дар ҳамин ҷо сохта истодаанд. Дӯстони азиз, инҷа бо гуфта истодаам, инҷа як хел инҷа цех буд, хонаҳои ошёна буданд, яъне ки заминӣ буданд. Нигоҳ кунед, чӣ хел зебо шуданд. Ана инҷа, дӯстони азиз, кӯчаи, хиёбони Саъди Шерозӣ 39/3, мағозаи хӯрокворӣ. Нӯҳэтажҳои даврои советӣ ҳастанд. Ҳай, сохтмонҳо давом доранд. Ин изгоҳ ном надоштааст, ба умед мошин доштааст. О, дӯстон. Дӯстон, ин бозорчаи хурдака, ки дар 33 микрорайон, ҳуна кольцевой 33 микрорайон, ҳозир унҷа меравем. Бозорчаи хеле бобаракату ва открытый. Дар зимистон хеле хай танқисӣ мекашанд савдодаро. Бинои уже ошёнаҳои нав. Ани ин тараф чорэтажҳои даврои советӣ то кольцевой 33-ра рафтагиям. Нигоҳ кунед. Хушкашӯӣ арзон, мағоза фурӯши ҳай ҳамун. Ина мағозаи савдои Пурдил. Инам хеле бино, як чумчуқи зур кашидаанд. Ана ин, дӯстон, хиёбони Саъди Шерозӣ 47. Инак, он тараф боз мағоза дорем, вале давомашро нагуфтаанд. Ин тараф ҳамихе қатор, қатор, қатор домҳои чорошёнаи советӣ рафта истодаанд. Инҷа микрорайон хаёқи, акун микрашам ози нагӯем мешавад, ози як райони калон аст. Автобуси 7. О, дӯстон, якта Фаберлик дар инҷа сағира монда худиш тоққа. Дӯстон, инак мо дар кольцевои инак мо дар кольцевои 33 микрорайон 32 33. Инак ина автобуси 10 рафта истодааст. Хай, ин кольцевой ин тараф мо омадем аз роҳи цирк профсоюз, ин тараф тарафи 33 микрорайону 32 гардиши маршруткои 13. Инак ин тараф Маяковский, бале? Бале, бале. Маяковский? Ин тараф Маяковский будааст. Ҳозир аз пеши худ мегузарем ва давомашро мебинед. Инҷа мағозаҳои гуногун, ина кошонаи ҳусн. Ин тараф як бозорча буд вақташро. Хай, ҳолиам ҳаст ба фикрам бозорча. Ин тараф шашлик, хот-дог, ҳама чи аз инҷо ёфт мекунед. Раҳи мост 5 секунд. Ана мо мегузарем дар 5 секунд. Ана ошхонаи бағ. Ва дарси ин тараф ҳама худохона гуфтем, он тараф Маяковский, территория ҳамин тараф Маяковский. Ҳозир инак мо, дӯстони азиз, ин хел меравем ба тарафи рости раҳи 33 микрорайон. Ин кольцевой. Он тараф мо аз тарафи цирк омадем, кольцевои 33 микрорайон. Ҳоз мо он тараф. Ҳозир мо ба шумо аниқ мекунем, ин дом хиёбони кӯчаи чист? Маяковский. Маяковский? О, Маяковский 67. Маяковский 67. Ин тараф нигоҳ кунед, дӯстони азиз, рӯ пару як доми ДС Душанбе Сити. Он тараф намедонам чӣ кӯча аст, вале мо равон мешавем ба тарафи 33. Нигоҳ кунед, циркро дида истодаед. Ланд Крузер 31 аср. Оғои Фирдавс, хуб ҳастӣ? Бале, бале. Шикам доира зада истодааст. Дале маркази савдои Абубакр будааст. Хеле зебо шудааст ин тараф. Ҳоли ин тарафа ба фикрам дар нақшаи хезушини домсозо нест, ҳоли дар оянда. Ана дӯстон, кольцевой гуфтем, ин тараф ҳани ин 33 микрорайон. Инҷа нигоҳ кунед, самбусник, бозорчаи мини, самбусник, линги мурғ, линги асп, линги моҳӣ, хоботи фил, ҳама чи дар инҷо савдо мекунанд. Чиселам будааст дар ҳаминҷо. Нигоҳ кунед, дӯстон, ин чӣ гап? О, bellissimo. Мо аз қафои анамин. А, дӯстон, нигоҳ кунед, дар байни домҳо, ин кольцевой, дар байни домҳо як чӣ мегӯянд, майдончаи футболбозӣ барои ҷавонон сохтан. Нигоҳ кунед, дар зимистон ҳам бошанд, ҷавоно хушҳол ва футбол бозӣ карда истодаанд, вақтошона хуш гузаронда истодаанд. Офарин. Ани ин тарафҳоро бине. Ин тараф чӣ гап? Ин тараф ҳеҷ гап не, чорвошиёна. Ин тараф, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мрачный, яъне ки зиқ шидум инҷо омадум. Хотири яхе дӯстоне ки нависанд ҳамин тарафро навор гирем, навор ина гирифтесем. Не ки дӯстон, нигоҳ кунед, чӣ хел атмосфераи зиқӣ, дилгир. Нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, инҷа Дилноза, хай номаш будааст, камтар хушҳол шудам, ки як инсона номаш ҳаққа. Тарафи гӯштфурӯшҳо ҳамун сае. Боз мо ҳам тарафи гӯштфурӯшҳо 33 микрорайон рафта истодаем. Ани ин тараф ака як маршруткаи 42. Инҷа ошёнаи чорошёнаи давраи советӣ. Номи чӣ буд, чӣ буд? Инам кӯчаи Маяковский будааст, дӯстони азиз. Мо ягон баҷо ба ягон чиро баҷо накардаем. Нигоҳ кунед, зимистон аст, 4 феврал, вале барф нест. Сабзоро бинед, хиёл мекунед баҳор омадааст. Ман як ҷо фаҳмидум баҳор омада, фақат ҳамин ошиқо дар парк бисёр шуда, булбул барин чир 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 чир. Всё понятно, молодой человек. Дусам фаҳмиди, дусам будаиш. Инҷа чизи ҳамин роҳ посоз мекунад ва ошхонара би ози нафоридеса. Ма ҷо холӣ кардагим барои гамбургер. Ана гӯшаи деҳқон, дӯстони азиз. Ин тарафам бинои чорошиёна ҳама. Мақсад 33 микрорайон плотный ҷоа, яъне ки домои наздик наздик, хонаҳои ҷафс ҷафс, вале атмосфера зиқист, дӯстон. Намедонам чист ин дар дарун, моҳӣ Зиқ шуда истодаӣ? Моҳӣ дар пакет худашро гирифтааст. Зиқ шуда истодаӣ. Ана дӯстони, дӯстон, мо ҳоҷи то он гардиши сенза меравем, тамом. Инак, дӯстон, ана инҷа маркази савдо, баи дурун мерем. Яъне ҷамъ самбусник будааст, ҷои нишаст тобистон. Эҳе, ҷои зур будай ку, офарин. Ана дӯстон, ана инҷа маркази савдои стоматология. Маркази савдои стоматология. Маркази савдо чи? Яхмоси Табассум, ана сартарошхона, хӯрокворӣ, сабзавот. Офарин, инҷа маркази хеле зебо будааст, дӯстони азиз. Мо дар кӯчаи Маяковский 77 ҳузур дорем. Орион Бонк ана инҷа неки зур ҷои нишасти зур дошта, самбусҳои хеле зебо. Он тарафи мо роҳ маҳкам, дӯстам, агарем бо ин табароед. Чаро маҳкам мекунанд? Набояд маҳкам кунанд. Чӣ ба инҷа роҳи дом аст? Ремонт кардааст. Ина бинед, хеле боғчачаи зебо. Салом. Орион Банк ҳам будааст, дӯстон. Хонаҳои заминакӣ инҷоям ҳоли. Хай, аку мардум ай, бародаро, савоб мегирем, 20 квадрати дига лиш дитиен шон. Ҳеҷ гап не, инсоният дами хайр бик бирава, ака, ин молу мулк меист.